эмилия пума, муовини ёвари вазири умури хориҷии Амрико барои Осиёи ҷанубӣ ва марказӣ, дар як нишасти хабарӣ гуфт, дар мулоқот бо мақомоти Тоҷикистон ҳамкориҳои дуҷонибаро баррасӣ карданд. ду тараф дар машваратҳои сиёсии солона дар бораи мубориза бо ифротгароии хушунатомез, қочоқи маводи мухаддир ва мусоидат ба ҳамгироии минтақавию рушди иқтисодӣ суҳбат карданд. ба қавли Эмилия Пума, Амрико токунун ба Тоҷикистон ба бештар аз $1 миллиард кӯмак кардааст ва ба ин кӯмакҳо идома хоҳад дод. мо чанде пеш барои таъмини амнияти марзҳо ба вазоратҳои умури дохилӣ ва мудофаи Тоҷикистон кӯмак кардем. ман интизор дорам ки кӯмакҳои изофӣ бар асоси дархости вазорати дифоъ ва он чи мо дар ихтиёр дорем дар оянда ҳам ба вазорат ироа мешавад. дипломати баландпояи Амрико дар нишасти хабарӣ дар бораи таҳаввулот дар Бадахшон ва тадбирҳои амнияти барои халқи ислоҳ ва мубориза ба қочоқи маводи мухаддир суҳбат кард. сафорати мо ин масъаларо пайгирӣ мекунад. ҳукумат гуфтааст ки онҳо нияти анҷоми амалиёт дар вилоятро надоранд. мо аз ҳама тарафҳо мехоҳем шиддати авзорро фурӯ нишонанд ва муколама кунанд. мо ба иттилои додаи ҳукумат бовар дорем ва умедворем намояндагони ҳукумат ва вилоят метавонанд ихтилофоташонро рафъ кунанд. аз дипломати амрикоӣ дар бораи таҳқиқоти ҳамлаи моҳи июл ба сайёҳони хориҷӣ дар Данғара пурсиданд ва ӯ гуфт, ки мақомоти интизомии Амрико дар ин масъала бо мақомоти Тоҷикистон ҳамкорӣ доштаанд. ҳукумати шумо ба бюрои федералии таҳқиқот ё FBI иҷоза дод ва даъват кард, ки дар ин тафтишот бо онҳо ҳамкорӣ кунанд. иқдоме ки мо барои он сипосгузорем. мо ҳамкорӣ бо ҳукумати шуморо идома медиҳем ва дарк мекунем, ки ҳукумати шумо бояд бо терроризм мубориза барад. хонум Эмилия афзуд, ки амали як гурӯҳи шарир набояд ба ҳамкориҳои хуби Тоҷикистону Амрико соя афканад. ҷаласаи машваратии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Тоҷикистон ҳар сол баргузор мешавад ва дар ин ҳамоишҳо масъалаҳои марбути ҳамкорӣ байни Душанбе ва Вашингтон баррасӣ мешавад.